турам дидӣ даригар кӯдакҳоро барои дилу ҷигару гурдашон барои узвҳои дохилишон мекаштиянд. ин ана ҳамон ҳарфое ҳаст ки аз як забон ба як забони дигар баромада боиси таҳлука боиси овозаҳои беасоси мо мардум шуда. Меомадиян гулакҳоро нихе мебурдиян аз сурати гула кароӣ кардем дидаи мебурдиян гурдошона мегирифтиян. мақсад аз гузоштани навори аввал дар он аст ки ана ҳамон чанд акс ва чанд садое ки шумо мебинед дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шудаанд, гӯё ки дар шаҳри Турсунзода кӯдаконро барои озорҳои дохилишон медузданд, онам дар вақти нисфирӯзӣ гӯя, яъне модарон хоб мераванд, кӯдакон барои овозӣ берун мебароянд, ҳамон вақт гӯё ки медузданд кӯдаконро ва мебаранд мекушанд, узвҳои дохилишонам мегиранд. Сурата мара Мунира дигунам партов. Ма сурата гирифтам дар Россия, дар хешта бурун партовтум. Гуфтам ки дили ҷигари кӯдака гирифтестиян, мисол курдав дили ҷигарша гирифта фурӯхтестиян. Беназорат намуне кӯдакора, ами мисол абе беназорат намуне кӯдакотан эҳтиёт кунен, мисол кӯдак дуздӣ шудеса дили ҷигари кӯдакора мегиранд мефурӯшанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, муроҷиати ман ба ҳама хоҳаракам, ба ҳама додаракоем ки падаротон, модаротон ай кор меоянд, дар телефоношон мегиранд, ютуб медуроен, дига кино тамошо мекунеду, мултик тамошо мекунеду, саҳначи ҳаҷвӣ тамошо мекунеду, ҳарчи тамошо мекунед. Ба отат ватсап дора, анабо телеграм дора, ҳарчи доранд ку ҳар ҷода ҳарчи салому ҳарчи рӯӣ накунед. Майли додарҷонакои ман, хоҳарҷонакои ман ки отатона ҷанг мекунанд милисо. хоҳаракои ман шурӯъ гапи мара гӯш кунед. ана муроҷиат мекунам ба ҳамон нафаро ки ин модара бинед. сайти иҷтимоӣ мақсад ҳамин интернете ки истифода мебарӣ, ин бениҳоят чизе ки метавона ки сари одама бихӯра. бениҳоят чизи апасния. бозам хоҳиш мекунам ки ягон гапи қабеҳ нанависем, ягон касани хе тӯҳмат накунем, гапи дурӯғ нагӯем. ҳози интернетӣ як гапи дурӯғ то ба куҷоҳоро мебара одама. як гапи шӯхӣ мекуна мегӣ, як шӯхӣ сари хита мехӯра. ин бениҳоят апасния. ини апара бинем ки гирифтаи Москва равон карда ки кӯдакоро дуздидестияну дили ҷигарашона гирифтестиян дар игарай намедонам дар куҷоай. ини хеле када ина дига ҳама интернетода моро талхамон кард ки ва бачаи хама ака шаврӯз дар дарини интернетем ҳам чизе бубура яка мо мебинем мегем вай чӣ габи чӣ хеле боша бо куҷо мебурда бошанд дили гурдаи дили ҷигари кӯдакора. то ҳабиги то фаҳмидем ки дурӯғ будай чӣ коро мешава. ҳамаи гапҳо дурӯғай ва хоҳиш мекунам ки дига ҳам хеле хабарҳои бардурӯға. апаҷоно бародаро ба даҳан наёред дар ҳамин шабакаҳои интернетӣ ки бениҳоят апасния. худованд ёру мададгори ҳамаи мову шумо зинда бошед, сарбаланд бошед. дар куҷое бошем набошем, худованд нигаҳбон мо бошад. такя ба парвардигор мекунем. худованд худаш бузург аст. худо нигоҳбон.